ассалому алайкум. ҳамсояҷон. Нағзам Назама шукр. ба куҷо? дирӯз ба мо занг задан ки бояд писарчаамонро барои гирифтани витамини А ба духтурхона бурем. барои ҳаминро мо бурда истодаем. шумо гузаштед аз Не, ҳозир рафта бачаро гирифта мегирам. майлаш барори кор. ташаккур. падару модарони муҳтарам, бо мақсади норасогии витамини А дар байни кӯдакон ва паст намудани беморӣ дар як сол 2 маротиба кӯдакони худро барои қабули витамини А ба муассисаи тиббии маҳалли зистатон баред. дар баробари қабули витамини А вазн ва қадди кӯдакро андоза намуда вобаста ба инкишофёбии ӯ маълумот гиред. барои ҳамин қадар кор маро аз кор мононда ба инҷо омад. хуб шуд ки омадед. витамини А барои кӯдак фоидаовар мебошад. дар хотир дошта бошед ки қабули витамини А барои кӯдакони аз 6 моҳа то 5 сола дар як сол 2 маротиба гузаронида мешавад ва ҳузури шумо падари муҳтарам муҳим аст. муҳимияти витамини А барои инкишофи кӯдак: беҳтар кардани биноии чашм, пешгирӣ кардани рехтани мӯи сар ва шикастани нохунҳо, пурқувват кардани масъунияти бадан, пешгирии бемориҳои сироятӣ ва таъмини инкишофи бадан мебошад. падарону модарони муҳтарам, фарзандони худро бо витамини А таъмин намоед.